Opel Sedan соли баромадаш 97. Opel Hatchback соли баромадаш 97. Toyota соли баромадаш 2000. Toyota Corolla соли баромадаш 2000. BMW соли баромадаш 2002 сол. Honda Solaris соли баромадаш 2014. Ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони азиз, хуш омадед ба канали таҷи хариду фурӯш. дар видеои имрӯза мошинои фурӯшиан. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва дастгири худро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва видеоро падилиса кунед. раҳмати калом пеша ки худованд ҳаматон нигаҳдор боша. бародарони азиз, мо боша видеоро сар мекунем. Opel Sedan соли баромадаш 97 сол. сӯзишвориш газ бензин. мотор 1.6, электропакет, пробегаш, механик, ҳуҷҷато чанд қаган? ҳуҷҷато ясола ҳуҷҷат дора. газаш, мотор. Боя заводи чико? Боя заводи чикна бинемаш. ин нархи чандай? нархи чандай? 37000 бо муомила ҳаст. рақами телефон чанда? 918 11 79 10. ина бародарон Sedan. касони харидори занг занед, бо муомила ҳаст. Toyota соли баромадаш 2008. соли баромадаш 2008. сӯзишвориш бензин. мошин нав вагон фуровардаги бародаро. пачка ягон соҳибуш мега ягон камбудӣ надора. электропакет, коробка автомат, механик, автомат коробка автомат, мошин. акаму капоча я ҳуйка. ҳуҷҷато чанд қаган ака? 1 сола танировка, ҳуишкагиам. 1 сола танировка, 1 сола ҳуҷҷато аст. ина мошин. бакша ҳуйке. мошин ҳамишуша. нав. объемиш 200 километр, 7 литр бензин мехӯрад. 203 моторш. нархи чандай? нархш 120000 бо савдо мешавад. 120000 мегӯяд, бо савдо мешавад. рақамҳои телефон чанданд? 985 72 05 57. касони харидори занг занед, бо муомила ҳаст. Opel Caravan соли баромадаш 98 сол. сӯзишвориш газ бензин. сӯзишвориш газ бензин. мотор 1.6. кондитсионерам доштааст. коробка механик, кормена. ҳуҷҷато чанд қаган? 11 моҳига ҳуҷҷат дора. мотор, газаш, аккумулятор, мошин, балоно. нархша чанд ки ака? 35 гуфтасем бо савдо мешавад. 35 гуфтасе бо савдо мешавад. рақамҳои телефон чанданд? 902 33 33 82 83 902 33 33 83. касони харидори Opel Caravan марҳамат занг занед, бо муомила мешавад.
Opel Hatchback, соли баромадаш 97 сол. Сӯзишвориш бензини тухай, газа вообще дидагӣ нест. Ина мошин мотор 1.6, коробка механик, пробегаш, простой. И ҳуҷҷатҳо чанд қайган ака? Тамом шудага ҳуҷҷатҳо? Ҳуҷҷатҳош бародаро тамом шудагӣ дастанд. Ина мотор. нақша чанд кард? 30,000 бега бо муомила ба филм ҳаста. Ака муомила ҳаста, савдо мешава. Бо бародаро бо савдо мешидааст. Рақами телефон тутағои чанда? 919 1378 29. Касони харидори Hatchback марҳамат занг занед, иншаалло бо муомила мекунад. 2107 соли баромадаш 98 сол. Сӯзишвориш бензини тоқай, газа вообще дидагӣ нестак. салонаш бародаро ғариб 07 мегуфта, ина 07. коробка механик, пробегаш, мотор 1.6 ака? 03. Мотор 03? мотор 03 будааст. ҳуҷҷатҳо чанд қайган? ҳуҷҷатҳош 1 сола. 1 сола ҳуҷҷат дора. Ина мотораш 1 сола ҳуҷҷат доштааст. нархша чанд ки ака? нархша 12,000 мегӯям. 12,000 мега бо муомила ҳаста. Конкретна муомила будааст ина бародаро. рақами телефон чанда? 915 81 61 21. ина бародаро касони харидори занг занед бо муомила мешава. ина 07 мегуфтагӣ ту. BMW соли баромадаш 2002 сол. сӯзишвориш бензин. мотори чанд ака? мотори 1.8. растоини диско. коробка механик. рул автопилот даст. дутта электропакет доштааст. кучхело иш мени ака капо. бародарон дуруни мошин. ҳуҷҷатҳо чанд қайган? ҳуҷҷат надора? танировка ҳуҷҷатҳо тамом шудагиянд. бия заводи чика ака? мотор газ вообще дидагӣ нест, газа фақат бензинай. ҳуҷҷатҳош тамом шудагиянд, танировкарам тамом шудагияй. кортини мошина бародаро хутонбинед. асломат кушнавай. ин нақша чанд ки ака? 52,000 мега бо савдо меша. рақами телефон чанда? 900 89 4700. бародаро касоне ки BMW меписа, ина марҳамат занг занед бо муомила мешава. Honda Solaris соли баромадаш 2014. мошина худи ки федератсияи Россия будааст. 196 регион Екатеринбург. сӯзишвориш бензини тоқа будааст. ина бародаро мошин. мотор 1.4 ё 1.6? мотор 1.4 будааст. электропакет, коробка механик, мошин.
اینا پرابگش برادرو اینا برادرو پرابگش 56667 اوجاتو چند که گانی اوجات نداره رستموشکا کاگی نیسته که؟ ولی رستموشکا کاگی نیسته؟ ولی رستموشکا کاگی نبوده است یک کپا چاوی کنه یکا؟ ای جاوی کاگی های ماشین از خودی فدراسیون روسیه آمده گر رستموشکا کاگی نیست اینو موتور بیا زوادی چکنه یکا یا بینیم چی کار میکنه ماشین یا چی کار میکنه برادرو این چنده یکا نرخش؟ نرخش چنده؟ رستموشکا کافی 80 تا 80,000 میگه برای رستموشکا کافی رقم تلفن چندن؟ رقم تلفن شپرسیم 917 65 48 88 برادرو کسانی خریدار زنگ زنید انشالله معامله با میشود اینا ماشین از خود فدراسیون روسیه اومدگیه اینا مازدا 5 سالی برآمدش 2000 چند یکا گفتی 2006 سالی برآمد 2006 سوزشوارش بنزین توقه موتور یک شاشه یا یک هشت موتور دو یا موتورش دو коробка механик пробегаш 4 تا электропакет ҳуҷҷатҳо чанд қаган ҳуҷҷат дора як моҳна шидааст ина ҳуҷҷатҳо як сола ҳуҷҷат дора як капо чавӣ мекардед акаҷон ина мазда мотор нақша чанд ки яка 75 гуфтасе бо муомила мешава бародаро рақамҳои телефонаш 905 05 14 06 ака касоне ки харидори занг занед муомила мешава ина мошин Toyota Corolla соли баромадаш 2006 сӯзишвориш бензин мотор 1.6 мотор 1.6 коробка механик электропакет ҳуҷҷатҳо чанд қаган ака ҳуҷҷат дора ё растамошкаи холия ё ҳуҷҷат надора бародаро растамошкаи холӣ будаст ҳуиш ки гуфтим растамошкаи холӣ будаст ҳуҷҷат надора оли балонош мотор я заводи чанд я заводи чанд 2006 растамошкаи тоқат даст карди нархи чанд ака 62 та бо
معامله میشه سودا میشه تصدیق کشمیده با سودا میشه رقم تلفن چنده 918 53 11 50